дар минтақаҳои кӯҳии роҳи мошингарди душанбе чанок то ба ҳол бориши барф ва фаромадани тармаҳо идома дорад. Ба гуфти масъулони филиали ширкати саҳомии Innovative Road Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин масир бориши барф асосан аз километри 48 то 163 ба амал омада, хатари фаромадани тарма ҳам бештар аст. сарфи назар аз беис будани бориши барф ва фаромадани тармаҳои зиёд дар роҳи душанбе чанок, фаъолияти кормандони филиали ширкат бо истифода аз техникаю механизмҳои зарурӣ шабонарӯзӣ ба роҳ монда шудааст. тадбирандешиҳои саривақтии кормандони филиали ширкат ба он хотир аст, ки дар масири душанбе чанок ҳаракати воситаҳои нақлиёт ба таври ҳамешагӣ таъмин бошад ва дар ин рӯзҳо ронандагону мусофирон ба мушкилӣ рӯбарӯ нашаванд. давоми шабонарӯзи охир кормандони намояндагии филиали ширкат дар минтақаи варзоб бо истифода аз техникаю механизми зарурӣ наздики 10 тармаи фаромадаро тоза ва роҳро бо маводи зидди лағжиш пурра коркар намуданд. аз ҷумла аз километри 69 то 79 роҳ ки 4 тармаи калон фаромада буд, кормандони филиали ширкат дар кӯтоҳтарин муҳлат бо истифода аз техникаҳои зарурӣ бартараф ва ҳаракати воситаҳои нақлиётро таъмин карданд. дар давоми моҳи декабри соли гузашта ва моҳи январи соли равон низ дар роҳи душанбе чанок, аниқтараш дар минтақаи варзоб, фаромадани тарма бештар буд. масъулони филиали ширкат мегӯянд дар ҳолати зарурӣ, хусусан дар вақти барфрезии зиёд ва бештар шудани хатари тармафароӣ, муваққатан маҳдуд намудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар навбати аввал ба бехатарии ронандагону мусофирон рабт дорад ва ин тасмим дар ҳамоҳангӣ бо раёсати бозрасии давлатии автомобилии Вазорати корҳои дохилӣ ва Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. бинобар ин аз ронандагону мусофирон хоҳиш карда мешавад, ки моҳияти иқдоми мазкурро дарк намоянд ва то бартараф намудани хавфу хатар бе зарурият ба сафар набароянд. тавре маълум гардид, дар аксар қитъаҳои роҳи душанбе чанок барф баланд буда, баъзе аз ронандагон бе омодагии ҷиддӣ ба сафар мебароянд, ки ба ин амалашон монеаи ҳаракати дигар воситаҳои нақлиёт мегарданд. масъулон мегӯянд барои бемушкилӣ сипарӣ кардани фасли зимистон омодагии филиали ширкат ҳамаҷониба буда, дар ин робита ба қадри зарурӣ маводи зидди лағжиш, сӯзишвории дизелӣ, равған барои нақлиёт, чархҳои воситаи нақлиёти махсус гардонидашуда ва сару либоси зимистона барои кормандон захира шудааст. ҳамзамон зиёда аз 210 техникаву механизми ширкат дар ҳолати корӣ қарор дошта, теъдоди бештари он дар минтақаи варзоб дар тоза кардани роҳ аз барфу тарма истифода карда мешавад. кормандони намояндагии филиали ширкат дар минтақаҳои Зарафшон ва Суғд низ фаъолияташон шабонарӯзӣ буда, дар ин масир барои таъмини ҳаракати мунтазами воситаҳои нақлиёт тадбирҳои заруриро амалӣ менамоянд.